ассалому алайкум подписчикони азиз, барои шумо имрӯз як чанд молҳои фурӯше пешниҳод мекунем. Якум моли мо буқачаи Герефорд хурд хӯрок саломати зур мол айни хули ягон хил камбудиш нест. Дӯстон азиз, синни солаш 6-7 моҳа. Нархи мол 11500 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон аст. Аз дигар тарафҳо аз гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунад. Дӯстон азиз, фақат шумо аз харидори конкретнашро занг заедтон муомилаи шурӯъ карда метавонад. Дӯстон азиз, беҳудава занг назаедтон, илтимос аз шумо. Дуюм моли мо буқачаи чорнупёстри синни солаш 2 моҳа. Дӯстон азиз, рангаш чува зард гӯйтон агар ин баччагӣ мӯи баччагӣ шад. Дӯстон азиз, тагаш деки ҳозир рафта бедно тагаш сиёҳ уже хулас калом буқачаи чорнупёстро хулас калом ана кадомтон даркор боштагар 2 моҳа буқача хоҳедтон мол боқош кунтон худаша отдельно пойтона мешавад. Нархи мо ҳамагӣ 7700 сомонӣ боз камтон муомила дорад. Дӯстон азиз, масъалаи дастафкаш инам территорияи Хуҷанд дастафкаш ройгон аз тарафҳои Душанбе аз гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда инашам ташкил мекунад. Дӯстон азиз, дастафкаша. Сеюм моли мо буқачаи гибрид. Дӯстон азиз, 3 моҳа хурд хӯрок саломати зур мол айни ҳол ягон хил камбудиш нест. Дӯстон азиз, нархи мол боштагар ҳамагӣ 7200 сомонӣ боз каматон муомилат дорад. Дӯстон азиз, харидори аниқ шуда занг заедтон муомилаи шуруъ дорад. 7200 сомонӣ боз каматон муомилат дорад. Чорум моли мо ғуножинчаи гибрид. Дӯстон азиз, хурду хӯрок саломати зур айни хол мол ягон хил камбудиш нест. Синни солаш 4 моҳа. Дӯстон азиз, ин биям мана харидор барои мол кардан агар одамое ки кофта гаштагӣ буд моло ба сифат мана барои шумо пешниҳод кардостем. Нархи мол ҳамагӣ 7500 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Дӯстон азиз, гуфти мо бекора мана занг заедтон муомилаи шурӯъ карда метавонад соҳиби мол. Дӯстон азиз, барои шумоё. Панҷум моли мо буқача мебошад, буқачаи сурх. Дӯстон азиз, хурду хӯрок саломати зур мол айни хол ягон хил камбудиш нест. Дӯстон азиз, синни солаш 2 моҳа. Нархи мол ҳамагӣ 6200 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Дӯстон азиз, ягон муомила қӯш кунтонам мешавад, худаш самасиятан на овқотам мехӯрад. Дӯстон азиз, шашум моли мо ғуножинчаи чорнупёстри. Дӯстон азиз, синни солаш 3 моҳа хурду хӯрок саломати зур мол айни хол ягон хил камбудиш нест. Дӯстон азиз, масъалаи хурду хӯрокаш ба гап нест. Хулосало масъалаи нарху навош 6800 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Харидори аниқ боштон агар занг заедтон муомилаи шурӯъ карда метавонад соҳиби мол барои шумоён. Дӯстон азиз, хай мана ғуножин даркор бошад ғуножин харидон, буқача даркор бошад буқача харидон, бо далши рафта мерем моло арзонтара шавад. Дӯстон азиз, дута 4 буқачае буд. Дӯстон азиз, барои баъд аз ино харидори аниқ бошад агар мана харидор мекунед. мана дӯстон азиз, одамо ки дута буқача мекунад барои худашон мана барои мол кардан дута буқачаи сиёҳ бо нархи дастрас пешниҳод мекунем. Ҳардушам буқачаи хурром ба мол кардан зуре. Хулосало синни солашон 4 моҳа. Дӯстон азиз, масъалаи нарху навош 14500 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Дӯстон азиз, подписчикони азиз, баъд аз ино мана дута дигар буқачаи гибрид, иношон синни солашон 3 моҳа. Дӯстон азиз, хурду хӯрок саломатшон зур моло айни хол ягон хил камбудишон нест. Дӯстон азиз, барои мол карданам беҳтарин молое. масъалаи нарху навош бигзорем. агар масъалаи нарху навош ҳамагӣ 13800 сомонӣ боз камтон муомилат дорад. Дӯстон азиз, харидори аниқ боштон агар занг заедтон моло аз наздик рафта бетон бемалол баъдан харидор кунтон мешавад. Дӯстон азиз, зиндаву сарбаланд бошед. ҳаматон раҳмат.